Салому алейкум дӯстон, итальянкои новинка тамошо кунед. Рангошон бисёра, ҳамаш сангои сваровски тозаге. Бо диққат тамошо кунед. Дар ҷа чанд намуд гулай 3-4 рангӣ доранд. Либосшон 180 сомон, доставка ба ҳама ҷоро дорем. Касе ки се либос боло мегирад 150 мешавад. Нархи оптовиш. Дӯстон тамошо кунед, рангошон бисёра, ҳамаш сангои сваровски, сангошон дар қолаби хача. Кас заказ кардане ватсап данависад, нархи оптимум дорем. Касоне ки 10 либос 20 либос мегирад, оптимум мефурӯшем. Дӯстон подписаться, лайк модана фаромӯш накунед дар Instagram, TikTok ва YouTube. Беҳад материали хушрӯи мулоимаке. ҳозир сезони ҳамин чизаем. Паплинои итальянка 180 сом либосша. Касоне ки 3 либос боло мегиранд 150 сомон доставка дорем.